хонандагон ва ё худ довталабон чӣ гуна ба шӯъбаи таҳсилоти ибтидоӣ касбӣ ҷалб карда мешаванд? Ташаккури зиёд. Имрӯз бояд қайд намоям, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зертобаи Кумитаҳои ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон 88 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ва 65 муассисаҳои таҳсилоти ибтидоии касбӣ фаъолият менамоянд ва вобаста ба дастуру супоришҳое, ки дар паёми Пешвои Муаззами миллат ироа гардид, вобаста ба касбомӯзии зиёд намудани ҷалби зиёди мутахассисон ва касбомӯзиву забономӯзӣ, мо тасмим гирифтем, ки соли ҷорӣ яъне дар назди коллеҷ шӯъбаи таҳсилоти ибтидоии касбӣ таъсис додем ва тибқи нақшаи қабули ин шӯъба мо дар ин шӯъба 240 нафар яъне хонандагонро ҷалб кардем аз рӯи 5 ихтисос ва имрӯз яъне хонандагон таҳсил намуда истоданд ва боиси қайд аст, ки хонандагони мо дар ҳама озмунҳо ва ҳам чорабиниҳои сатҳи ноҳияви ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок намуда истоданд ва ба дастовардҳои назаррас ҳам ноил гарда истоданд.